шурӯъ аз 2 апрели соли равон дар саросари мамлакат таҳти унвони хуҷаста буд истиқлол фестивали ҷумҳуриявии ҳафтаи китоби кӯдакону наврастони тоҷикистон оғоз гардид. тавре мушоҳида намудем дар ин рӯз саҳни муассисаи давлатии китобхонаи давлатии бачагонаи ҷумҳуриявӣ ба номи Мирсаид Миршакар фазои ҷашнӣ дошт. бароҳмондаи намоиши китоб аз ҷониби муассисаву нашрияҳои даврӣ ва бачагона гувоҳи он буд ки имрӯз насли наврасу ҷавони кишвар дӯстдори китоб ҳастанд. бояд қайд намуд ки дар ин рӯз ҳар як нафар ба ин макон ташриф оварда китобҳои бадеиву бачагона ва дигар асарҳоро дастрас намуданд. зикри хос аст ки фестивали мазкур бо ибтикори муассисаи давлатии китобхонаи давлатии бачагонаи ҷумҳуриявӣ ба номи Мирсаид Миршакар дар ҳамкорӣ бо Вазорати фарҳанги ҷумҳурии Тоҷикистон, Вазорати маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон, Кумитаи телевизион ва радиои назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, Иттифоқи нависандагони Тоҷикистон, мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилоят ва шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ роҳандозӣ карда шудааст. фестивал аз 2 апрели соли равон то 9 апрели моҳи ҷорӣ дар толори китобхонаи давлатии бачагонаи ҷумҳуриявӣ ба номи Мирсаид Миршакар, китобхонаҳои бачагонаи вилоятӣ ва китобхонаҳои марказии шаҳру ноҳияҳо, китобхона филиал ва китобхонаҳои мактабӣ таҳти унвони хуҷаста буд истиқлол ба таври тантанавӣ идома меёбад. ҳамзамон дар доираи фестивал озмунҳои гуногун аз қабили озмуни тараннумгари ватан, озмуни беҳтарин иншо дар мавзӯи ватан биҳишти бебаҳост фаъолтарин хонандаи ҷавон ва ҳунарманд ҳар ҷо бувад сарфароз гузаронида мешавад. дар доираи фестивал инчунин бо хӯрии хонандагон бо адибон суҳбатҳои мизи гирд ва муаррифии китобҳои нав дар назар дошта шудааст. барномаҳо ба хотир боз ҳам рушд ёфтани инсоният ва барои оне ки инсонҳо зиёдтар китоб хонанд ва ҷалбашон нисбат ба китоб зиёдтар шаваду китобро дӯст дорад, барои ҳамин баргузор мешавад. ин як нишона аст ва ҳоло ки муҳлат дорем, мо бояд ояндаи худро, бояд миллати худро бо китоб хонему, китоб созем. китоб манбаи дониш, сарчашмаи дарёи ақл ва беҳтарин дӯсту дӯсти вафодортарин аст. мардуми мо аз қадим китобдору китобхон буд ва ин анъанаро бояд ҳифз намуд. аз замони қадим мардум китоб менавист, чистон менавист, чуноне ки Абдурраҳмони ҷомӣ китобро қадр карда дар шеъри худ гуфтааст. хуштар зи китоб дар ҷаҳон ёре нест, дар ғамкадаи замона ғамхоре нест. ҳар лаҳза ба ӯ ба гӯшаи танҳоӣ сад роҳате асту ҳаргиз озоре нест. воқеан ҳам китоб ин сарчашмаи дониш аст ва манбаи он ақл аст ва заковати инсон то ин дараҷа баланд рафтааст ки ба китобу китоб дӯстӣ рӯй овардааст ва ин ҳама бо шарофати асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ аст. ман миннатдории худро ба ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон мерасонам ки барои мо кӯдакону наврасон чунин фестивалҳои китобро муаррифӣ намуда дар ҷодаи китоб моро роҳнамоӣ мекунад. воқеан ҳам ин дӯсти инсон аст ва он ба дилу дида равшанӣ мебахшад ва моро роҳ ба мо роҳи зиндагӣ, умеду орзуҳои навини моро пешбарӣ мекунад. аз ҳамин сабаб ба ҳамсолони худам тавсия медиҳам ки китоб хонанд ва илм андӯзанд, зеро китоб ин дарёи беҳудуд аст. ҳамин тавр қисмати дигари ҷамъомад дар толори муассисаи давлатии китобхонаи давлатии бачагонаи ҷумҳуриявӣ ба номи Мирсаид Миршакар идома кард. дар ҳамоиши мазкур масъулини вазоратҳои фарҳанг, маориф ва илм, китобхонаи миллӣ, иттифоқи нависандагони Тоҷикистон, адибону шоирон, инчунин омӯзгорону хонандагони шаҳру ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ ширкат варзида назари худро ба фестивали мазкур баён доштанд. гуфта шуд ки зиёда аз 11 сол аст дар ҷумҳурии Тоҷикистон бахшида ба рӯзи умумиҷаҳонии китоби бачагона ки 2 апрел таҷлил мешавад, фестивали ҷумҳуриявии ҳафтаи китоби кӯдакону наврастони Тоҷикистон доир мегардад. ҳадафи асосии баргузории фестивал ин ҷалби насли наврас ба мутолиаи китоб, ташаккул ва такомули беҳтарин малакаҳои хониш, боз ҳам баланд бардоштани сатҳи фарҳангии иттилоотии кӯдакону наврасон, ҷавонон ва ба ин васила дар замири онҳо тарбия намудани ҳисси ифтихори миллӣ, ватандӯстӣ, гиромидошти арзишҳои милливу умумибашарӣ ба ҳисоб меравад. фестивали имсола ба 30-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон, Наврӯзи аҷам, солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ, 20-солаи омӯзиш ва рушди фанҳои табиатшиносии дақиқ ва риёзӣ дар соҳаи илму маориф, инчунин ҷашну зодрӯзи адибону олимон ва таълифи китобҳои тозанашре ки солҳои 2020-2021 интишор ёфтаанд бахшида мешавад. дар идома
идомаи баргузории фестивал таваҷҷӯҳи мақомоти дахлдори давлатӣ, аҳли ҷомеа бахусус падару модарон, омӯзгорону мураббиён, олимону адибон ва китобдорон ба мушкилоти раванди хониши кӯдакону наврасон, эҳтиёҷоти китобхонаҳои бачагона ва мактабии мамлакат, фароҳамоварии шароити боз ҳам мусоид барои мутолиаи китоб ва ҳаллу фасли масъалаҳои табу нашри китоб барои кӯдакону наврасон ҷалб хоҳад шуд. همساله با ابتکار مؤسسه دولتی کتابخانه دولتی بچگانه جمهوری به نام استاد موسی میشکر با دستگیری حکومت جمهوری تاجیکستان با دستگیری وزارت فرهنگ جمهوری تاجیکستان با دستگیری وزارت معارف و علم جمهوری تاجیکستان و با دستگیری کمیته تلویزیون و رادیو نزد حکومت جمهوری تاجیکستان در سراسر جمهوری جشن کتاب برگزار می‌گردد. امسال از 2 تا 9 اپریل در سراسر جمهوری فستیوال جمهوری هفته کتاب کودکان نوروزستان تاجیکستان برگزار خواهد گشت و دستاندرکاران مؤسسه دولتی کتابخانه دولتی بچگانه جمهوری به نام استاد موسی میشکر امسال نیت کردند که جشن خود را با مناسبت 30 سالگی سالگرد استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان راه اندازی سازند. خوشتر ز کتاب در جهان یاری نیست، در غمکده زمانه غمخواری نیست، هر لحظه از او به گوشه تنهایی صد راحتی هست و هرگز آزاری نیست. کتاب پرقیمتترین پدیده فرهنگی است. کل آدمان با معرفت عالم کتاب را همچون میراث یک نسل به نسل دیگر و همچون یک واسطه تعلیم و تربیه می‌دانند. البته که وقتی که چنین فستیوال ها برگزار میشوند در هر یک فردی کتاب دوست و کتابخوان یک حسی بلند پیدا می شود و هنگامی که ما خوانندگان در چنین چاره‌بینی ها اشتراک می نماییم البته هوسمند می گردیم و باز هم هوس و خواهش ما نسبت به کتابخوانی کتابداری بیشتر می گردد. امسال باری اول است که در این فستیوال اشتراک می ورزم و خیلی خرسند گشتم و چون با ادیبان زیاد رو در این کتابخانه دیدیم با آنها هم صحبت شدیم و خیلی شاد گشتیم و من بعد هم کوشش میکنیم که در چنین فستیوال های سطح جمهوری فعالانه اشتراک کنیم. برگزاری چنین چاره‌بینی ها برای ما نسل نورس امکان فراهم میسازد که از کتاب های نو با خبر شویم. من سال اول است که در چنین چاره‌بینی اشتراک می نمایم و افتتاح چنین چاره‌بینی ها برای ما نسل نورس امکان فراهم میدهد که ما بیشتر کتاب خوانیم، بیشتر کتاب مطالعه نموده یکی از فعالترین جوانان مملکت گردیم. اینچنین در یک وقت خوانندگان مؤسسه‌های تعلیمی شهری دوشنبه برنامه رنگین آماده‌نموده خود را پیشنهاد اهل نشست گردانیدند. برنامه راه‌اندازی شده بخش‌های مختلف را فرا گرفته بود. اجرای معروضه و قرائت شعر از اشعار ادیبان، گفتارهای پرحکمت در وصف و ستایش کتاب، پیشنهاد صحنه‌های تربیتی و سرودهای ترنمگری وطن و دیگر بخش‌ها و چاره‌بین تراوت تازه علاوه نمود. تاریک ما را سوی روز آورد، برای چشم بینای وطن آورد استقلال. کشادی دل تاجیک را هیچ انتهای نیست، به فیض دشت و صحرای وطن آورد استقلال. وطن مادر بسا شاد است و آزاد است و آباد است، برای طفل زیبای وطن آورد استقلال. تاجیکستان ملک مردانی سرافراز، من اگر کوتاه عمرم عمری تو بادا دراز. شکر گویم که تو چشم سیر خود را باز کردم در کنار تو به دنیا. استخوانی پا و دستم سخت شد از آب و خاکت، جانی من دورد حضور از غبار خاک پاکت. شکر گویم از من هستی، با من هستی، مادر هستی. از دل نور میدمی صبح سفید کشورم، از سر ذوق خرمی من برای تو بینگرم. آب دیهد به چشم من تابی تو جلای تو، خود ایدل و غذایتم آبی تو هوای تو. صبح صفای آرزو
صبحی صفایی با امید به نفسی نکوی تو روز نمی شود سفید همچون نسیم فورما دل تپد از مداری تو دیده کشایم از دمت چون گلی نوبهاری تو. бояд гуфт ки дар ҷумҳурии тоҷикистон бо ибтикори бевоситаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон вазъи китобу китобдорӣ ва ҳавасмандии кӯдакону наврасон ба китобхонӣ хеле боло рафтааст. инчунин солҳои охир теъдоди нашри китобҳои зиёд ва сифати маҳсулоти чопӣ низ баланд гардида табъи адабиёти бачагона рӯ ба беҳбудӣ ниҳодааст. ёдрас мешавем ки зербинои ҳар як давлат аз тарбияи насли навраси он маншаъ мегирад. асоси тарбияи насли наврасу ҷавонро маърифатнокии баланди он ташкил медиҳад. дониш, ҷаҳонбинӣ, ифтихору ғурури миллӣ, дӯстдории ватан, арзгузорӣ ба муқаддасоти он ва эҳтиром гузоштан ба шахсиятҳои таърихии миллат аз шохаҳои маърифат дониста мешавад. аз ин рӯ тарбияи маънавии насли наврасу ҷавони имрӯз бояд дар мадди аввал гузошта шавад, зеро онҳо фардо тақдири ояндаи халқу миллат ва давлатдориро ба даст хоҳанд гирифт. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон барои илмомӯзиву донишандозии насли наврасу ҷавон шароити имконоти зарурӣ фароҳам овардааст ва ҳар як кӯдак метавонад дар ин муҳит истеъдоди худро ошкор намуда рушд диҳад. соли дуюм аст ки дар фестивали ҷумҳуриявӣ ҳафтаи китоби кӯдакону наврасони тоҷикистон иштирок меварзам. китоб сарчашмаи илму дониш, калиди дари ганҷи ҳунар аст. вақте ки мо китоб мутолиа менамоем ҷаҳонбинии мо васеъ мегардад. соли аввал аст ки иштирок мекунам ва вақте ки мо китобро ба даст мегирем ба мо як ганҷ дода мешавад ки мо аз он бисёр маърифат мегирем. мехоҳам ки дар бораи китоб як шеър гӯям. шеър аз абдураҳмони ҷомӣ. хуштар зи китоб дар ҷаҳон ёре нест, дар ғамкардаи замона ғамхоре нест. ҳар лаҳза ба ӯ ба гӯшаи танҳоӣ сад роҳате асту ҳаргиз озоре нест. хотиррасон менамоем ки дар китобхонаи давлатии бачагонаи ҷумҳуриявӣ ба номи Мир Саид Миршакар аз 2 то 9 апрели соли равон намоишфурӯши китобҳои бачагона аз ҷониби нашриёти ватанӣ пешниҳод мегардад. ҳар сокини пойтахт ва меҳмонон метавонанд аз ин макон китобҳо, маҷалла ва рӯзномаҳои кӯдакона дастрас намоянд. ҳамчунин барои муайян намудани ғолибони озмунҳо ва иштирокчиёни фаъоли фестивал дар назди истодҳои ҷумҳуриявӣ, вилоятӣ ва шаҳриву ноҳиявӣ ҳайати ҳакамон ташкил карда шуданд. созмондиҳандагон, иштирокчиёни фаъоли фестивал, китобдорон, адибону олимон, омӯзгорон, хонандагон, кормандони воситаҳои ахбори омма, муассисаву ташкилот, шахсони алоҳида аз ҷониби масъулин ва мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилоят, шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ бо мукофотҳои пулӣ, тӯҳфаҳо, инчунин ифтихорномаи нишонҳои сарисинагии аълочии фарҳанги ҷумҳурии тоҷикистон, аълочии маориф ва илми ҷумҳурии тоҷикистон қадрдонӣ карда мешаванд. фестивали ҷумҳуриявӣ ҳафтаи китоби кӯдакону наврасони тоҷикистон таҳти унвони хуҷаста бод истиқлол 9 апрел дар толири донишкадаи давлатии фарҳанг ва санъати тоҷикистон ба номи Мирзо Турсунзода бо иштироки китобдорон, фаъолон, ғолибони озмунҳо, аҳли илму адаб, намояндагони вазоратҳои фарҳангу маориф ва воситаҳои ахбори омма бо намоиши идона ҷамъбаст мегардад.